дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. душанбе баҳси стипендияи дурахшандагон дар маҷлиси ҳукумат. Президенти кишвар супоришҳои қатъӣ доданд. нақшаи ҳукумат барои афзоиши теъдоди занони роҳбар чӣ қадар бояд бошанд? эълони ҳаҷми пардохти нафақа ва кӯмакпулиҳо дар тоҷикистон. Путин ва Эрдуғон вазъи Украинаро баррасӣ карданд. нархи газ гарон мешавад. Қазоқистон содироти газро пурра қатъ мекунад. бо шарҳи бештари ин хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. салом. президенти тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рафти интихоб ва ба ҷои кор таъмин намудани донишҷӯёни бо стипендияи дурахшандагон дар хориҷ таҳсил мекунанд изҳори нигаронӣ карданд. дар ин росто раис ҷумҳури рӯзи 26 апрел зимни баргузории маҷлиси ҳукумат ба вазири маорифи кишвар ва шахсони дахлдор дастуру супоришҳо доданд. дар маҷлис муовини сарвазири кишвар Матлубахон Саториён оид ба интихоб ва тайёр намудани кадрҳо дар муассисаҳои хориҷӣ дар бораи вазъи таҳсили онҳо самаранок истифода бурдани стипендияи байналмилалӣ президент дурахшандагон ва ба ҷои кор таъмин гаштани онҳо дар давраҳои солҳои 2018-2022 гузориш дод. ӯ таъкид кардааст ки сафарбар намудан ва таҳсили шаҳрвандони ҷумҳурӣ дар муассисаҳои олии касбӣ ва илмии кишварҳои хориҷӣ яке аз ибтикороти муҳими ҳукумат аст. дар ин зимни қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардида дар асоси созишномаҳои ҳамкорӣ дар ҷумҳуриҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кишварҳои хориҷӣ дур ҳамасола зиёда аз 5000 нафар аз шаҳрвандони ҷумҳурӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва илмӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. масъалаи ба ҷои кор таъмин гардидан мутобиқи низомномаи стипендияи дурахшандагон амалӣ шуда хатм кардагон дар самтҳои гуногуни ҳаёти иқтисодию иҷтимоӣ ва низомии идоракунии ҷумҳурӣ кору фаъолияти босамар доранд. вазорату идораҳои дахлдор вазифадор шуданд ки барои ба ҷои кор таъмин намудани шаҳрвандоне ки аз тариқи стипендияи байналмилалии дурахшандагон муассисаҳои олӣ ва илмии давлатҳои хориҷиро хатм карданд мусоидат намоянд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи ҷадиди давлатиро барои тарбия ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занон қабул намуд. дар ин бора дафтари матбуоти раис ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. ба иттилои манбаъ дар ҷаласаи ҳукумат таҳти раёсати Эмомалӣ Раҳмон қарор дар бораи барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони болоёқат барои солҳои 2023-2030ро қабул кард. ин барнома аз ҷумлаи дастуроте буд ки раис ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми ахири худ ба парлумон таъкид намуданд. дар доираи барномаи нав интизор меравад ки то соли 2030 теъдоди занон миёни хидматчиёни давлатӣ ба 30% ва миёни кадрҳои роҳбарикунанда то 25% расонида шавад. Ҷумъа Давлатов, раиси агентии хидмати давлатӣ назди раис ҷумҳурии Тоҷикистон ахиран гуфт ба ҳолати аввали соли 2022 дар ҷумҳурӣ 18701 хидматчии давлатии шаҳрвандӣ фаъолият мекунад. ӯ гуфт аз миёни хидматчиёни давлатии шаҳрвандӣ 4518 ё худ 24.1%ро занон ташкил медиҳанд. шумораи мақомдорони давлатӣ ки дар вазифаҳои роҳбарӣ фаъолият мекунанд ба иттилои Давлатов ба 5764 нафар мерасад. аз ин шумора 1113 нафар зананд ки 19.3% шумораи умумиро ташкил медиҳанд. раиси агентии хидмати давлатӣ назди раис ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд теъдоди занони роҳбар дар муқоиса ба соли пеши 15 нафар зиёд шудааст. аз аввали соли 2022 дар Тоҷикистон нафақа ва кӯмакпулӣ бо маблағи 564,4 миллион сомонӣ пардохт шудааст ки муодили 45,2 миллион доллар аст. дар ин бора агентии омури ҷумҳурӣ иттилоъ дод. зимнан ҳаҷми суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар кишвар дар соли ҷорӣ аз ҳисоби даромадҳо ба маблағи беш аз 3 миллиарду 550 миллион сомонӣ ё 283 миллион доллар муайян шудааст. бар асоси бюҷети давлатии ҷумҳурӣ ин маблағ ба 3,5 миллиард сомонӣ андози иҷтимоӣ ва 31 миллион сомонӣ кӯмак аз хазинаи ҷумҳурӣ иборат аст.
бояд гуфт маблағҳои буҷети ҷумҳуриявӣ дар ҳолатҳои ҷудо карда мешаванд ки даромад аз суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа эҳтиёҷоти воқеӣ пардохтҳоро қонеъ карда натавонад. даромади хазинаи суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби андозҳо хароҷоти пардохт ба шаҳрвандони кӯҳансол ва ёрдампулӣ дар як қатор шаҳру навоҳӣ ҷудо карда мешавад. қаблан маълум шуд ки аз аввали соли 2022 дар тоҷикистон беш аз 3,7 миллиард сомонии сармоягузорӣ ба фондҳои асосӣ истифода шудааст. як моҳ пеш ин рақам ҳудуди 1 миллиарду 870 миллион сомониро ташкил медод. гуфта мешавад ки ин маблағ аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ ташкил шудааст. қисми зиёди маблағҳо ба объектҳои саноатӣ ва сохтмонӣ объектҳои энергетикӣ дода шуданд. кишвардори Русия Владимир Путин зимни суҳбат бо ҳамтои туркаш Раҷаб Таyyib Эрдуғон зикр намуд ки дар Мариупол амалиёти низомӣ сурат намегирад. хабар медиҳад дафтари матбуоти роҳбари Русия. Президенти Русия Владимир Путин бо президенти ҷумҳурии Туркия Раҷаб Таyyib Эрдуғон суҳбати телефонӣ анҷом дод. илова бар ин президентҳои Русия ва Туркия Владимир Путин ва Раҷаб Таyyib Эрдуғон вазъи Украина ва талошҳои Русия барои таъмини амнияти шаҳрвандон аз ҷумла ташкили долонҳои башардӯстонаро баррасӣ карданд. хабар медиҳад дафтари матбуоти Кремл. Русия рӯзи 24 феврал амалиёти виҷаро дар Украина оғоз кард. кишвардори Русия Владимир Путин ҳадафҳои онро ҳимояи одамоне номид ки тӯли 8 сол аз сӯи режими Киев мавриди таҳқиру наслкушӣ қарор гирифтанд. барои ин ба гуфтаи ӯ дар назар аст ки нозизудоӣ ва ғайринизомикунонии Украина анҷом шуда тамоми масъулини ҷиноятҳои хунини зидди мардуми осоишта дар Донбасс ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. аммо дар бораи ишғоли Украина сухане нест, таъкид кард раисҷумҳури Русия. пас аз оғози амалиёти вижа Москва ва Киев 4 даври музокироти рӯбарӯ баргузор карданд. ҳайатҳо инчунин якчанд бор онлайнӣ тамос гирифтанд. Қазоқистон то соли 2024 эҳтимол содироти газро қатъ кунад. дар ин бора Спутник Қазоқистон бо такя ба изҳороти вазири энержии ин кишвар Болат Акчулаков хабар медиҳад. дар ҳошияи нишасти ҳукумат рӯзноманигорон аз вазир пурсиданд ки вазорати энергетика ба пешниҳоди вакилон дар бораи 60% боло бурдани нархи гази тиҷоратӣ чӣ гуна муносибат мекунад. вазир посух дод ки газ дар Қазоқистон воқеан хеле арзон аст. низоми пӯшиш ва нигоҳдории нархҳои дохилӣ масъалаи содиротӣ буд. яъне аз ҳисоби зиёд шудани даромадҳои содиротӣ имкон буд ки сатҳи пасти нархҳо дар дохили кишвар нигоҳ дошта шавад. аммо аз сабаби афзоиши истеъмоли дохилӣ ва истихроҷи газ афзоиш намеёбад. аз ин рӯ мо бояд содиротро кам кунем, гуфт Акчукалов. вазир ҳамзамон афзуд ки содирот аз соли 2024 сифр мешавад, яъне умуман содир намекунем. мувофиқи ин мо манбаи ҳавасмандгардонии нархҳои пастро дар дохил надорем, гуфт ӯ. аз ин лиҳоз Қазоқистон бояд дар бораи чӣ гуна боло бурдани нархи газ андеша кунад. ёдрас менамоем ки Қазоқистон яке аз таъминкунандаҳои асосии Тоҷикистон бо газ мебошад. дар маҷмӯъ дар соли 2021 ба Тоҷикистон 410 000 тонна маводи сӯхт ворид шудааст ки 360 000 тоннаи он аз Қазоқистон омадааст. бақияи гази моеъро Русия таъмин кардааст. ахиран Тоҷикистону Туркманистон созишномае имзо карданд ки тибқи он душанбе метавонад аз ин кишвар ба миқдори зиёде газ дарёфт кунад. дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои дигар тансияту пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.